Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Сурди бародарон хубем. Барои бародарони тоҷик ҳамаи тоҷикҳое ки дар ғарибием, бародаро инами фирма Чокопайда мо кор мекунем. Инами чиёра мақсадам чини ғариба чиёра мебурам кексака ҳамаша ба рувани хуб мебурам. Инамҷада мо кор мекунем. Инами ҳамаша ба ҳами рувани хуб. Гов меган гов қати нестай. Инам чиёра медозам. Ина да таркибш инам чизора медозам бародаро ҳама тоҷиҷо нахренам чизора. Барои ки бемоно фато бародаро ина дим намучай. Инам гуфтаги майко ина дим намучай без гимонасагако. Ина дим намучай инами намудора мақсад нагирин ба руғани хуг мешава ҳама ё ина мо бровардаге мақсад ёш ки кандага гаче бровардагеимшон. Ҳай нигоҳ кунед бародаро. Инама просто барои ҳаматон мегум бидоненда.